дар вилояти Суғд давоми 6 моҳи соли ҷорӣ 11 нафар бинобар ашадӣ саркашӣ намудан аз пардохти алимент аз озодӣ маҳрум шуданд. Нисбати 61 нафари дигар бошад корҳои ислоҳӣ ё худ ҳатмӣ андешида шуда 1 нафар ҷаримабандӣ шудааст. Дар ин бора Али Амонзода, сардори раёсати хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ҳангоми нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. Вай таъкид кард, ки дар ин давра дар умум нисбати 121 нафар алимент супорандагон бинобар ашадӣ саркашӣ намудан аз пардохти маблағи қарзи алимент пешниҳодҳо ба мақомоти прокуратура ирсол гардидааст. Аз ин шумора дар нимсолаи аввал 73 адад қонеъ карда шудааст. қиёс ба соли гузашта гирем ин солба чиқдре ки ман қайд кардам нисбати дар ин давра нисбати 121 нафар пешниҳод карда шудааст, яъне ки 6 нафар зиёд ва аз ин теъдод қонеъ гардида дар ҳамин сол 73 нисбати 73 нафар бошад ва дар соли гузашта бошад нисбати 57 нафар қонеъ шуда. Бино ба иттилои сардори раёсати хадамоти иҷро дар вилояти Суғд дар ин давра бинобар муайян набудани ҷои зисти айниқи қарздорон ва дарёфт нагардидани молу мулки онҳо дар асоси пешниҳодҳои иҷрочиёни хадамоти иҷро дар вилоят нисбати 41 нафар алимент супорандагон аз тарафи мақомоти судӣ санадҳои судӣ дар бораи эълон намудани кофтукоби қарздорон қабул гардида барои иҷрои иш ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ирсол карда шуд. Нисбати 41 нафар қарздорон ки ҷои будубоши онҳо номаълум ё ин ки баъди гузарондани амалҳои иҷро ягон молу мулки онҳо дарёфт нагардидааст, нисбати 41 нафар аз ҷониби иҷрочиён маводҳои зарурӣ ҷамъ гардида ба суд равона карда шуда дар асоси санади судӣ нисбати онҳо кофтукор эълон карда шудааст ки ин асосан сокинони ноҳияи Ашт, ноҳияи Спитамен, шаҳри Канибодон, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Бобуҷон Ғафуров, шаҳри Исфара ва шаҳри Истаравшан мебошанд. иттилоъ дода шуд, ки дар давраи нимсолаи аввали соли ҷорӣ нисбати 561 нафар қарздорон мувофиқи моддаи 47 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти иҷро қарор дар бораи муваққатан маҳдуд намудани баромада рафтани қарздор аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардида тавассути хадамоти иҷро ба мақомоти ваколатдори давлатӣ ирсол карда шуд. 48 нафар қарздорон дар марзҳои сарҳадии кишвар боздошт гардида аз ҷониби онҳо 435 ҳазор сомонӣ маблағҳои бо санадҳои судӣ ё санадҳои мақомоти дигар таъин гардида ба буҷаи давлат, шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ пардохт шудааст. дар давраи нимсолаи аввали соли ҷорӣ ба назороти иҷрочиёни хадамоти иҷро дар вилоят ва иҷрочиён дар суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд ҳамагӣ 1724 адад ҳуҷҷатҳои иҷро оид ба рӯёндани маблағи алимент ворид гардида дар қатори дигар истеҳсолотҳои иҷро доир ба ситониши маблағи алимент дар марҳилаи иҷрои давравӣ қарор доранд. боиси зикр аст, ки илова бар ин дар назорати иҷрочиёни хадамоти иҷро дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва иҷрочиёни хадамоти иҷро дар суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд 22839 адад истеҳсолотҳои иҷро вобаста ба рӯёндани маблағи алимент аз солҳои пешин мавриди иҷрои давравӣ қарор дошта аз ҷониби иҷрочиён амалҳои иҷрои маҷбурӣ мунтазам ба роҳ монда баҳри таъмини санадҳои судӣ ва ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои фарзандони ноболеғ чораҳои дахлдор андешида шуда истодааст. нишасти матбуотии сардори раёсати хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд наздик 1 соат давом кард. Дар ин муддат намояндагони воситаҳои ахбори omma ба суолҳои худ аз масъулин посух гирифта аз фаъолияти 6-моҳаи кормандони мақомот огоҳ шуданд. Паҳлӯҳои дигари нишасти матбуотии хадамоти иҷроро дар гузоришҳои минбаъда муфассал шарҳ хоҳем дод. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.